салом дӯстони азиз, созем хубен? мо ҳам алҳамдулилло созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. навори имрӯзара тамошо кунед. умед дорам ки дар шумо маъқул мешавад. дастгириҳотонро фаромӯш накунед. беҳтаринои ман касе ки каналам нав медроя, агар маъқул шуд ҳатман подписатсия кунед. колокольчика биҷиқен ки видеои нав ба нави мара тамошо карда бутонед. ҷа да мо хонаи чам рафтестем. Биёен ҳама каса. Биёен ҳама каса. Друзья, пойма. Духтарои хушрӯи ма, иҷа аллакай мо хонаи чамда расидем. хе дастархонакшна шумо да навор кардам. тамошо кунед. худо кунад ки дар соли 2024 шуморам ҳама вақт дар назди падару модартон бошед, дар назди апаву хоҳару наздикотон бошед ва ҳама вақт хушбахт бошед. ҳама вақт соҳиби фарзанд шавед. ҳеҷ вақт зиқ нашавед, ноумед нашавед. иншоалло ҳамаш хуб мешавад. духтарои хушрӯи ман, як ширкати нава шумо да тавсия додагим, нагзаронед. у фаберлику атоми неста, як ширкати навай барои хуби хатона. духтаро хонаи чам рафтем. чӣ хеле ки ди нагуфта будам, рӯзи таваллуди апам буд. рафтем, амхе табрикш кардем, ма хидмон шиштем. ана михе беҳтаринои ман навори динагинара касе ки тамошо накардай, ҳатман будро тамошо куна ва лайкои худша бумона. касе ки каналро медроя, агар маъқул шид подписатсия кунед. агар маъқул нашид, хоҳиш мекунам каналма тамошо накунед, гапҳои гандатонро дар худтон монед. ҷа духтаро хеле гӯшбирёне, обирёне хеле кардиям, бо ма шумо да навор кардам. бо хеле салата кардиям. духтаро, имрӯз ма шумо да як ширкати нави беҳтарина тавсия метим. и фаберлик нестай, атоми нестай. духтаро нагзаронеша. и ширкати навай дар тоҷикистон моҳи январ да ҳуй мешава офисаш. беҳтарин ширкат ай духтаро. духи, рексона, шампун, маска, полотенса, тамоми чиза дора азизони дилам. касе ки кор кардан мехоҳад, рақамҳои болои экран да бинависонед. хоҳарҷони ма маълумоти бештара бигирен, мефаҳмонатон ки чӣ кор бояд кард. регистратсия карданаш бепул ай духтаро, кора бепул мефаҳмонанд. шумо бисёр одам намековед, намегар. ширкати гренбай, ширкати американский ай духтаро. ба наздикӣ чӣ хеле ки гуфтам, офисаш кушода мешава. касе ки дар кадом ширкати аввал регистратсия мешава, ҳамон одам бурд мекунад. барои ҳамин қадар рақамҳои болои экран да бинависонед. бидроен қатъи хоҳари беҳтарини ма кор кунед. духтаро, ҳозир ман ойликош намемонам, чӣ хеле ойликои калон мегиранд. ҳамаи чизшам нархош дастрасай. муҳим оригинал ай духтаро. туш тамоми намуди косметикаро доранд. бидроен кор кунед духтаро, пушаймон намешавед, барое ки аввал шида дар ҳамин ширкат шумо кор мекунед. нигоҳ кунед чӣ хеле ойликои калон мегиранд. шумо да бисёр муҳим нестай ки бисёр харид кунед. ҳеҷ кас шумо да маҷбур намекунад ки харидорӣ кунед бисёр. ами як бор харид мекунед, тамом, дигар ҳар моҳ ойлик мегиред. агар шумо 4 та директор карден дар командатон, мошини мерседес тӯҳфа мондагӣ ай духтаро. пас биёен кор кунед, худтон да бовар кунед. тамом, ҳеҷ ҷои қиниш нест духтаро. бениҳоят кори хуб. ма да фаҳмонда каму хоҳарак чизоша плюсои ширкатшона мада маъқул шид духтаро. шуморам биен кор кунед, орзуҳакотона амалӣ кунед духтаро. ина тамоми намуди духиёра доранд. касе канали ман мерава, салом расонед, беҳад хурсанд мешавам. ина духтаро, падару модари мара диден. инам хеле ҳаматон хушбахт бошед. ай дасти тамошобино, ма даиҷа 4 там хали падарка гирифтам. ака ҳамаи мо медонем ки мо соли нав намекунем хумонаки мусулмоно, не ки ами кӯдакода дар садик мактаб ки падарка метан. баъд хурсанд мешаванд. чӣ хеле бе ҳами соли нав ам кӯдакода ягон падарка гирифт, хурсанд мешаванд. 4 таим хали падаркашон гирифтам. 4 та ҷиян дорум. ҳамашон хела гирифтам ки бо кӯдак чӣ хеле ҷанг мешаванд. ина духтаро падаркат хонум ёсамин. и қампам намехӯра, и хеле дурно ё қанд дора ку, и қампам намехӯра. идайна хелео гирифтем духтаро. як та халиш гирифтем.
Киша. Як тайдан хелиш гирифтем. Бозе ҳам на, як тай хелиш гирифтем. Дута падаркаш гирифтем. И ами ҷон шай бозича. Сурай алҳама азир када буд. Бозичаш нахардардем духтарам. Иҷода боша духтарам. Бакал хардем дута. Ранги чизон. ранги пасудаком дута бакал харидам. ранги лаганаком беҳад хушроакан. Ё 124 рубла ядонаш. Ина духтарам. Иҷа хай кекса гирифтам динам. Семечка гирифтем. Кам чиз хардем? Самин бахчаам халияко гирифт духтарам. Иҷа хай мусорни пакет. хай фери гирифтам духтарам. Доштам бо гирифтам. Ина миёра случай ма, ина миёра фикс прайс гирифтам. На бозичо ё самина, ина миёра фикс прайс гирифтам духтарам. Чанд сум шид? фикс прайс 2151 рубл шид. На 2151 рубл шид. Анака чизо ашан. Второй чой қоқ гирифтам. Ами чой қоқ бениҳоят ба маззаи. Касе ки попробовать кадаги нест, ҳатман я бор гирен, беҳад ба маззаи. Ман аввал тест мегирифтам, не ки зур будай. Я гирифтем. хай батон гирифтам. Батонам бениҳоят ба маззаи. мандарин гирифтам духтарам. намедонам хушро омадаестай наомадаестай. мандарин гирифтам. мандарин як галаш 283 рубл шид. беҳад мандаринчако ба мазза. ча банан гирифтам духтарам. қадар банан 152 рубл агай. ҳама чизи арзон дар Москва банан ай духтарам. лимон гирифтам ба хидмат. як та шир гирифтам духтарам. ёсамин мега чизи кам хардаем. каракани ча духтаро бахмадута рексона харидам. иҷа боша тамошобино хали кетчуп фақат мехӯрем. молоко мо хали йогурт чӣ мегӯям творог хали чизо тамоман намехӯрем духтаро. барои он ка намехарем не молокорам намехӯрем. ҳавас мекард просто харидам. намедонам чӣ ба мо творог намехӯрем. молоко хали чизо чӣ мегӯям он шоколадни каска хали намехӯрем духтаро. ба мегӯм намехӯрем. чида мехарем? ина духтаро ҷа шакар гирифтам, намак гирифтам. махӯрм наомадастам? Мусамин. ҷа духтаро чӣ гирифтам? чанд солае ки тирд нахӯрдам. яке дидам ҳавас мекард. 3 дона тирд гирифтам. 3 дона тирд гирифтам. мо пакетоша бемозид. ой қанд ластичка гирифтам духтаро. қадарш аст 19 рублак мешавад. духтаро яна қанди
доштар хелим гирифтам. Хай қиматай килош. Нутера дорад бурунус. Ҷа як тан хали ҳавло гирифт шавҳарам бахча. Ҳавло хӯрам нестем, хали ҳавас шуда гирифта. Зубной паста духтаро. Духтаро дута смита гирифтам. Яташ хали кажден, яташ наи ки беҳад бамаза. Кажденша сирник пирник ягон чӣ мекунам. Ҷа дабо 5000 пуш гирифтам духтаро. Духтаро сума тамоси биё мо ҳам таи зиёха гирифтем. Шампуни Ёсамина пучоқша дига хел кардианам шавмаё наки чизиш дигаштай нахелиш гирифтам. Мепурсен ки сарша ба чӣ мешӯем? Байнами шампун мешӯм фақат. Ҷа яка тухм гирифтем. Я тухма чун чанқа мехӯрем барои ки тухмхӯр нестем. Ҷа Самира шинакш гирифтем. Естеста? Жвачковый махкули билуш. Фақат ба ми Ёсамина нахарем. Бо вақту намехарем. Ино бо вақту намехарем фақат. Ҷа чӣ гирифтем? Баъз ина ҳуввата мамам биёр пакет Аз бери. Ҷа духтаро чӣ гирифтам? Макарон гирифтам. Ами барои отала баринай бениҳоят ба хушрӯай. Айнай гирифтам. Санги макарон гирифтам. Макарон дигари каша гирифтам мо духтаро. Духтаро 4 та милкивей гирифтам. Ҷа духтаро ма якум бор шедралета дидам даашан. Шедралета гирифтам. Чӣ хел бамаза е, куда Тоҷикистон мехӯрем. Ма дамиҷа якум бор дидам гирифтам. Майдаш набуд, калонша гирифтам духтаро. Маска хӯрам нестем. Хай яки мехӯрем барои гарма. Ҷа духтаро капуст гирифтам. Свекла додона гирифтам, вали борщ мекунам. Шумода баъд навор мекунам. Руған гирифтам. Идара барои салат кардан кирешки гирифтам духтаро. Бош мумкин аст. Айҷа бошад. Ози чеки ашана нишон метам. Ҷа бошад айнадагиро бо ҷилон гирифтем. 3 та нон гирифтем. Намошу набинем духтаро чӣ хел хушрӯя нонои очагии тандурияй. Беҳад хушрӯя намошон. 3 та нон гирифтем. Бо болчон гирифтем 3 та. Болчон да машина мебурем. Духтаро 3 та арзкола гирифтем. Ика пас мерем охунем умам. Ика пас мерем қадам гирем ки бехараштем. 3 та арзкола. Гуфтам хайтеро ки мо нодидаем акро. Хай ака ҳами чиза ҳами тамошобино меган мекунемурам. Чӣ кори ки амун рӯз мекунем, амун раз ёмха мекунем. Баъд нодидаем. Хай мо нодида ба гуфти шумо. Ҷа духтаро чака гирифтем дута калон. Духтара мусулмоно соинавӣ намекунанд. Улуса соинавӣ мекунанд. Ҷа духтаро чӣ гирифтам? Ира бояд дига ҷо гирифтам. Бодринги салёнӣ, сай сабзигӣ, иш боша қалафути салёнӣ. Духтара тоҷико мусулмонанд, улуса мусулмон нестанд. Натофтестам худам Ёсамиҷон. Не, дастот. Ҷа зелен гирифтем. Тастоту, Райҳонат. тастот. Райҳон. Ҷа хай гӯшт гирифтем. 6 кило гӯшт гирифтем. Ҷа саскаи канадский духтаро. Ина. Саскаи канадский адресаша гуфтум охиён духтарако гуфту.
نگرفتی؟ همین شهر بچه ها اومد چی بگو مخیمه دوی مگازین چکشن هم میگیرن ایاشان 4620 روبل دخترو خلاص که امروزه خریدیم و اینم خیلی راسپاکوفکا چک گفتی همو گفت شما دا نشان دادم دخترو چی خریدیم امروز خیلی چیزاکو گرفتم دخترو دختر کوس من alkol abonnem papse seknagi kanala dani moram tamutok nekar kochka bukten kai دخترای خوشویمه ای بود راسپاکوفکا چکی مو اگر معقول شده باشه لایکاتو نمونین فکرای خوب اختون در کامنتاریا بنویسونین فکرای شما برای ما را به حد مهمه دستگیری شما پیشروی ما دخترها چند قبل خواهیم که ما ویدیو تست کنم دستگیری کنین ویدیو را خوش رو تماشا کنین لایک مونین ما هر روز شما در ویدیوی نو بنام میکنم از این دلم یاسمین جانی ای خلاش خلای کلونیش خلا داری هم چیزی خوبه دخترها دین جانی ای خلاش مریم ای خلاش خلا داری هم چیزی سازه ها کدامشه میگیری یاسمین من فقط راست یادش میکنم ای خلاش ای خلاش ای موما ای موماش یا کویس ننشان بتن ککلاتو نه ای میم ککلاتو ننشان بتن کو مریم یاسمین ککلاتو نکو یا کی ای باباش ای خلاش یا باباش زولیای خلاش انا ای خلاش این قدر پدر که دختر جان چی نکنی بگیری برابر یمی کو این قدر ای باباش نمیتین البته ای باباش فسانی بعد ده نیاورده نه برای متریسکا ما برای پدرکه دادیم این قدر پدرکه برای ایو اینی نیکه دام پدرکه گرفتیان دخترها خداوان هم اکتا صاحب بیانم خیلی شلی نکنه خدا نگهبان تا ویدیوهای آینده بهترین فکرهای خوبی خودتان در کامنتاریا بنویسین